саломи дуруд барои подписчикони гиромӣ. Ана имрӯз закази навбатии мо ба ноҳияи Нуробод, деҳаи Кумдон, ноҳияи Кумдон ном дорад. Касе ки дар кора ҳам тарафода ё дигар ҷода ноҳияи Нуробода дигар ҷое чанд донае ки бошад кӯчатҳои ана ино шантонга. Шантон решаша дидем, решаша мебинем кайф мекунем. Ино ягон камбудӣ надорад. Это ино решаҳои бюджетные, яъне ки кӯчатҳои бюджетный ном дорад. Агар ки шумо аинда бақватша бихарен 20 сомаша ё 10 сомаша 15 сомаша, ино бюджетные 10 сомия рафтагиай барои ами чӣ мегӯяд, барои клиенте ки постоянно амода арзонтаршо метем. Хай одамое ки навай клиентои навай одам постараться мекунем, чтобы ами айно я барака биёвад. Ана мехоҳем кӯчатҳо равон мекунем, чтобы ами клиентои ами Нурободам ами хафа нашаванд, чтобы бақватша бигирану чӣ мегӯяд розӣ шаванд. Ишта кӯчатҳои фте ҳозир алоида ҷойшро мекунем. Тагишта фте меравад, болошта шантон меравад. Яъне ки алоида мешинонад, чтобы проба кунад соли дигар чӣ шавад, мақсад кадомиш ки ами Нуробод датори гирифт зиёдтар баъд ё шантон мешинонад ё фте, яъне ки ҳар хел территорияда ҳар хел кӯчатҳо афзоиш меёбад. Касе ки дар корай кӯчатҳои фте ё қаламчаш мегӯянд, қаламчашам чанд донае ки бошад 9501 ё шантон 1 ҳамаша. Агар одамо бисёр пурсидестанд ами оригинала, яъне ки гарантия метиҳем ки ами шантонга ё дигар чия документаша мепартома ка ин ватсапда мебураям, мегӯям ки ман документ сертификат ҳамаш қоидави ягон камбудӣ надорад. Хай саломат бошен, заказ кунен. Касе ки меҳмон ай обязательно подписаться кунед.